салом дӯстон, шаби гузашта дар доираи бозиҳои навбатии чемпионати Англия Манчестер Юнайтед ва Челси бозии худро доир карданд. Ҳарчанд ки фурсатҳои ахир дар бораи истеъфои Тенхак суханҳо зиёданд ва МЮ ҳам зидди дастҳои узди шашгонаи бузург тез шикаст мехӯрд, ин навбат бозиашро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кард. Се хол гирифтани шогирдони Тенхак аз бозии муқобили Ньюкасл Юнайтед ва албатта ки кори осон набуд. Чӣ гуна онҳо муваффақ гардиданд, дар видеои имрӯзаи худ гап мезанем. лайки қиматбои худро гузоред ва аз хабарҳои дигар ҳам огаҳ шавед. барои Алмерия он қадар муҳим нест ки даста дар охири мавсим кадом ҷойро ишғол мекунад, зеро ба ҳар сурат даста ба секунда меравад. Дар ин давр дастаи мизбон Барселонаро ки барои ҷои дуюм дар ҷадвали мусобиқа бо Жирона мубориза мебарад қабул мекунад. Чунин ба назар мерасад ки каталониҳо бояд ба осонӣ пирӯз шаванд, аммо дар хотир дорем ки дастаи хави дар даври якум танҳо бо бартарии як гол Алмерияро мағлуб карда буд. дар ин бозӣ ки зуд мебарояд? Тамошои рақобатро бо 1х ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. рақобат миёни ин ду Юнайтед дар варзишгоҳи Олд Траффорд ҷолибу сергол сурат гирифт. агарчи аз рӯи оморҳои дигар зоғон пештозиро зери даст гирифта буданд, муҳим ин аст ки девони сурх голҳои бештар заданд ва се холро дар замини хеш аз даст надоданд. ду голи нахусти МЮ-ро бачаҳои ҷавони Тенхак Коби Майну ва Омад Диало ба сама расонинданд. ма аз ин ду чеҳра аз нафарони ояндасози дастаи Манчестерӣ ном бурда мешаванд. муаллифи голи Ньюкасл ҳам бозингари ҷавон Энтони Гордон гардид. баъзан дар рафти рақобат чунин ба назар мерасад ки меҳмонон метавонанд на танҳо ҳисобро баробар кунанд, балки аз рӯи ҳисоб ба пеш ҳам бароянд, вале дар натиҷаи кулли кӯшишҳо ва талошҳо баҳри голзанӣ муваффақ намешуданд. талошҳои ҳуҷумии МЮ бошанд голи сеюми ин тимро таъмин намуд. баъди 3-1 шудани ҳисоби бозӣ аз ҷониби Расмус Хойлунд, албатта дигар нисбати пирӯзии МЮ шубҳаам намонд, вале Луис Холл ба задани голи дуюми Ньюкасл фурсат пайдо карда тавонист. баъди ин пирӯзӣ МЮ аз рӯи шумораи холҳо бо Ньюкасл баробар шуд, вале аз рӯи мавқеъ ҳамоно баъди Ньюкасл дар зинаи ҳаштум қарор дорад. яке аз рақибони асосии МЮ дар ҷадвал бошад дар бозии хеш пирӯзӣ ба даст овард ва бозам як қадами васеъи дигар қисмати болоии ҷадвал пеш гузошт. ин ҳам албатта ки Челси аст ки ин навбат зидди Брайтон бозӣ кард. кабутҳо ки фурсатҳои ахир зури бад бозӣ мекунанд ва шумораи пирӯзиҳояшон ҳам бештар мегардад, дар баробари Брайтон ҳам пирӯзӣ ба даст оварданд. рақобати сафарӣ барои Челси зидди Турнао албатта ки ҷолибу пур аз рӯйдодҳо сурат гирифт. голзани асосии дастаи Почетино Кол Палмер дар ин бозӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфт. аслан новобаста аз ин гол Челси дар рақобати мазкур бозии ҷасурона ва пурҳуҷум нишон медод. нимаи аввали рақобат албатта ки бо голи ягонаи Палмер ҷамъбаст шуд. дар нимаи дуюми рақобат бошад бозигари фаронсавии Челси Кристофер Нкунку аз худ дарак дод. баъди ҳисоби 2-0 албатта ин ҷо низ ба мисоли бозии МЮ ба пирӯзии пешсафон бовариҳо 100% шуданд, вале дар фурсатҳои ахири рақобат албатта ки асабхаробкуниҳо ҳам зиёд шуданд. ҳарчанд ки Челси пирӯзиро дар сафар ҳам аз даст надода бошад, вале дар идома як бозингари хешро дар майдон аз даст дод. Рис Ҷеймс дар дақиқаи 88 корти сурх гирифт ва дар илова Челси боз дар дақиқаи 97 гол сар дод. хайрат барои мухлисони Челси ки голи Дани Велбек голи ягонаи мизбонон гардид ва Челси се холи навбатӣ дар ин дидор ба даст овард. баъди ин пирӯзӣ дастаи Почетино ба зинаи шашум баромад ва дар сурати гирифтани се холи навбатӣ дар даври охирин метавонад дар шомили панҷгонаи беҳтаринҳо шавад. дар Англия агар МЮ ва Челси ба пирӯзӣ расиданд ва рақобат баҳри гирифтани мавқеи евроҷамҳо то ҳол ҳам шадиданд, дар Испания ҳам гапу корҳо зиёданд. масалан Мундо Депортиво менависад ки Атлетико Мадрид нияти имзокунии шартнома бо Пауло Дибаларо дорад. ин гузариши трансфериам ба як гуфте метавонад ҳамин тобистон амалӣ бигардад. ҳамовари Рома дорои нуқтаи харидории 12 миллион евро дар шартнома буда, агар гапу корҳо миёни ҷонибҳо туғрӣ бигиранд 12 миллион барои мадридиё он қадар пул ҳам нест. Пауло Дибала бошад ин мавсим 37 бозӣ гузаронид, 16 гол ба сама расонид ва ҳамчунин 10 ассист ба омор гирифт.
бо дуруст шудани корҳои Рома баъди омадани Дероси албатта атрофи гургон ҳам зиёд менавиштанд, вале дар бораи Дибала гапу корҳо беин ҳам зиёд буданд, зеро ӯ Лукаку нест ки аз 3 метр гол зада натавонад. Бозингари мунтахаби Аргентина ки тобистони соли 2023 Ювентусро як тараф гузошт ва ба шаҳри абадзинда омад, албатта як қатор мухлисонро ҳам бо худ овард. қаҳрамони ҷаҳон тибқи гуфтаҳову навиштаҳо акнун метавонад боз ба Испания равад ва бо ҳамватанаш Симеоне якҷо шавад. Агар ин гап овозҳо дуруст бошанд ва Дибала тобистон аз ҷониби Атлетико Мадрид харидорӣ шавад, пас мо шоҳиди баромади мунтахаби Аргентина бо сардории Эл Чоло дар Ла Лига мешавем. Садио Мане футболбози маъруф ки қаблан дар дастаи Ливерпул бозӣ мекард, акнун метавонад ба Аврупо баргардад. Шояд ӯ ба бозӣ дар Испания шурӯъ кунад, зеро Жирона ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад. Ин бо хоҳиши клуб барои пурзур кардани ҳайати худ барои ширкат дар мавсими оянда дар Лигаи Чемпионҳо вобаста аст. Мане айни замон дар Арабистони Саудӣ дар бошгоҳи Ал-Наср бозӣ мекунад ва шартномааш то тобистони соли 2026 аст. Нархи Мане 20 миллион евро арзёбӣ мешавад. Чунин як қадам метавонад барои Жирона фоидаовар бошад, зеро таҷриба ва қобилияти голзании Мане метавонад ба клуб дар мусобиқаҳои байналмилалӣ кӯмаки зиёд расонад. Барои худи Мане ин имкони бозгашт ба футболи Аврупо хоҳад буд ки сатҳи рақобат нисбат ба чемпионати Арабистони Саудӣ баландтар аст. Ин инчунин метавонад ба ӯ имкон диҳад ки худро дар саҳнаи бузург барқарор кунад, хусусан агар ӯ дар Лигаи Чемпионҳо дар сатҳи баланд баромад намояд. гузариш ба Жирона на танҳо мавқеи ҳамлагари бошгоҳи испаниро тақвият хоҳад дод, балки ба далели шӯҳрат ва маъруфияти Мане таваҷҷӯҳи мухлисону сарпарастонро низ ба худ ҷалб хоҳад кард. Ин метавонад як такони назаррас ба рушди клуб, балон бардоштани ҷолибияти тиҷоратии он ва таҳкими бренди он дар сатҳи байналмилалӣ бошад. Аз сӯи дигар, барои Садио Мане ки аллакай дар карьераи худ ба қуллаҳои назаррас расидааст, бозӣ дар Жирона ва ширкат дар Лигаи Қаҳрамонҳо метавонад як чалишҳои нав бошад. Ин ба ӯ имкон медиҳад ки маҳорати худро дар яке аз бузургтарин саҳнаҳои футболи ҷаҳон намоиш диҳад ва инчунин ба ӯ барои нигоҳ доштани сатҳи баланди бозӣ кӯмак мекунад. Илова бар ин, гузаштан ба Ла Лигаи Испания ба Мане имкон медиҳад ки бо баъзе аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон рақобат кунад ва маҳорати инфиродии худро ҳангоми рақобат бо ҳимоятгарони босифат такмил диҳад. Он инчунин метавонад ба рушди касбии ӯ мусоидат кунад ва имкониятҳои навро барои рушд дар клуб ва сатҳи байналмилалӣ фароҳам орад. Аз нуқтаи назари Ал-Наср аз даст додани як бозингари калидӣ ба мисли Мане метавонад як зарбаи ҷиддӣ бошад, аммо ин метавонад аз ҳисоби манфиатҳои молиявии трансфер ҷуброн карда шавад. Муҳим он аст ки ҳар дуи клуб якдигарфаҳмӣ пайдо кунанд ки ҷанбаҳои молиявӣ ва варзиширо қонеъ гардонад. Дар маҷмӯъ, гузариши эҳтимолии Садио Мане ба Жирона ваъда медиҳад ки яке аз таҳаввулоти ҷолибтарин дар равзанаи трансферии оянда хоҳад буд ва таваҷҷӯҳи мухлисони футбол ва таҳлилгарони саросари ҷаҳонро ба худ ҷалб мекунад. ба ҳамин тамом, боридарам ки ҳиҷоткории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.